дар рафти баргузории семинари илмию амалии минтақавӣ дар мавзӯи роҳҳои самараноки баланд бардоштани истеҳсоли пилла, намояндагони академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода, ҷамъияти саҳомии кушодаи пиллаи тоҷик, инчунин ҷамоатҳо ва хоҷагиҳои кирмакпарвар аз шаҳру ноҳияҳои тобаи ҷумҳурӣ иштирок намуданд. Мақсад аз баргузории семинар дар истеҳсолот татбиқ намудани роҳҳои самараноки баланд бардоштани истеҳсоли пилла ва ҳамоҳангсозии илм бо истеҳсолот мебошад. барое ки истеҳсоли пиллаи зиёд намудан яке аз омилҳои асосии вай иҷрои талаботи агротехникӣ парвариши кирмаки пилла мебошад. 80% баланд бардоштани истеҳсоли пилла вобаста ба ин ҳаст. чунки агар мо агротехника риоя накунем, температураи хонае ки кирмак парвариш меёбад нигоҳ надорем, намиша нигоҳ надорем, га кирмак барои ҳам хӯрданаш, ҳам таниданаш бенҳоят азоб мекашад. аз ин лиҳоз ҳам сифати пилла паст мешавад, ҳам миқдораш паст мешавад. дар рафти чорабинии олимони маркази ҷумҳуриявии илмию таҳқиқотии пиллапарварӣ оид ба риояи талаботҳои агрозоотехникии парвариши кирмак, роҳҳои самарабахши таҳкими манбаи хӯрокаи кирмаки пилла, татбиқи дастовардҳои илмӣ ва таҷрибаҳои пешқадам барои баланд бардоштани истеҳсоли пилла маъруза намуданд. аз тарафи олимону хоҷагидорони кирмакпарвар ҷиҳати минбаъд афзун намудани ҳосили пилла чунин пешниҳодҳо карда шуд. аз ҷумла хоҷагидорони кирмакпарвар меъёрҳои зарурии парвариши кирмак, таъмини саривақтии хӯрокаи хушсифати барги тутро ҷиҳати баланд бардоштани истеҳсол ва сифати пилла, инчунин ба даст овардани самаранокии иқтисодӣ ҳатман риоя намоянд. ҳамзамон истифодаи таҷрибаҳои пешқадами олимон ва таҷҳизотҳои ихтироъшудаи онҳо, аз ҷумла истифодаи моддаҳои фаъоли биологӣ метавонанд ба баланд бардоштани маҳсулнокии кирмаки пилла дар мамлакат замина фароҳам оранд. ин кирмак ягона ҳашароте аст ки фақат барги тут мехӯрад. аз ин лиҳоз мо бояд ки барги тутро зиёд кунем, ниҳоли тутро зиёд кунем. аз кадом сабаби ки ин ниҳолҳои тути мо зиёд мекардагӣ, ин ниҳолҳои баландсифат бошанд, серғизо бошанд, серҳосил бошанд ва минтақаи ҷумҳурии тоҷикистон мутобиқ карда шуда бошад. он заминҳое ки бо тут машғул аст, он инсонҳое ки бо пиллапарварӣ машғуланд, ба коркарди он машғуланд, онҳо ҳам аз андози ягона озод шудаанд ба муддати 10 сол. мо аз ин истифода бурда тавонем, мо бояд ки зиёд кунем. зикр карда шуд ки ташкил ва васеъ намудани майдонҳои тутзор бо роҳи интенсивӣ ва ҷорӣ кардани тарзҳои нави шинонидани ниҳолҳои тут низ барои ба даст овардани ҳосили зиёди барг имкон фароҳам меорад, то парвариши кирмаки пилларо дар як сол 2-3 маротиба ба роҳ монда шавад. зеро чунин таҷриба дар кишварҳои хориҷ аллакай роҳандозӣ шуда истодааст. дар ин зимн зарур аст ки корҳои селексионӣ барои офаридани навъҳои ватании дарахтони тут ва зотҳои нави пурмаҳсули кирмаки пилла вусъат бахшида шаванд. бояд қайд намуд ки айни замон дар як қатор шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҷамъоварии пилла оғоз гардида, парваришу нигоҳубини он дар марҳилаҳои охирин бо маром идома доранд.